ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо манучер маҳкам ва малоҳат назар шозода. салом. дар оғози барнома сархати хабарҳо манзуратон мегардад. баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ яке аз афзалиятҳои аввалин дараҷаи сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба тасвиб расид. то интихоботи парлумонӣ дар Тоҷикистон камтар аз як моҳ боқӣ монд. ифтитоҳи фаъолияти ҳайати мушоҳидони байналмилалӣ аз иттиҳоди давлатҳои дар интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон. татбиқи ҳадафҳои созанда дар ноҳияи Рашт то соли 2026 муассисаҳои нави таълимӣ бунёд мегардад. таъмини боз 170 хоҷагӣ бо оби тозаи ошомиданӣ дар ноҳияи шаҳри нав. мақсадҳои пешбинӣ гардида дар доираи барномаҳои давлатӣ амалӣ мегарданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия бо мақсади баланд бардоштани сатҳи некуаҳволӣ ва таъмини ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мутобиқи моддаҳои 143, 147 ва 149 кодекси меҳнатии ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 36 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ, моддаҳои 12 ва 51 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва моддаи 49 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ фармон медиҳам. аз 1 сентябри соли 2025 ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурӣ ба андозаи 1000 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд карда шавад. маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ 20% зиёд карда шавад. андозаи маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани маоши вазифавии кормандони соҳаи тандурустӣ 20% зиёд карда шуда 744 сомонӣ муқаррар карда шавад. андозаи маоши заминавӣ ҳамчун асоси коэффициентҳои тарифӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ 1345 сомонӣ, якум, дуюм, сеюм, чоруми хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот 1255 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум, ҳафтуми хизмати давлатии мақомоти зикр гардида 1390 сомонӣ муқаррар карда шавад. стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендия аз ҷумла стипендияҳои президентӣ ба ғайр аз курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 20% зиёд карда шаванд. маоши вазифавии меъёрҳои тарифии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва кормандони дигари ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда шавад. маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани коэффициентҳо барои рутбаҳои ҳарбии хизматчиёни ҳарбӣ ва махсуси кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рутбаи қатори то лейтенант 1668 сомонӣ ва аз рутбаи лейтенанти калон то генерали артиш 1500 сомонӣ муқаррар карда шавад. андозаи маоши заминавӣ ҳамчун коэффициентҳои тарифӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ, якум, дуюм, сеюм, чоруми хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ ки дар сохторҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаъолият менамоянд 1500 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум, ҳафтуми хизмати давлатии мақомоти зикр гардида 1668 сомонӣ муқаррар карда шавад.
нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда шавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ амалишавии фармони мазкурро дар соли 2025 аз ҳисоби маблағҳои дар буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои маблағгузории фонди музди меҳнат ва таъминоти нафақа пешбинишуда маблағҳои бақияи озод, иҷрои барзиёди даромади буҷети ҷумҳуриявӣ, буҷетҳои маҳаллӣ ва буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби сарфаи моддаҳои ҳимояшавандаи буҷет, аз навтақсимкунии моддаҳои дигари хароҷот, маблағҳои захиравии буҷети давлатӣ ва маблағҳои махсуси ташкилотҳои буҷетӣ таъмин намоянд. дар муҳлати 1 моҳ қарорҳои худро ба фармони мазкур мутобиқ намоянд. ҳисобкунии музди миёнаи меҳнат барои пардохти рухсатиҳои меҳнатӣ, кӯмакпулӣ дар вақти аз кор рафтан, кӯмакпулӣ барои корношоямии муваққатӣ ва ҳолатҳои дигар ба пардохти музди миёнаи меҳнат алоқаманд ба ғайр аз нафақаро мутобиқи тартиби ҳисоб кардани музди миёнаи меҳнати корманд дар ҳамаи ҳолатҳо пардохти кафолатнок ҳангоми иҷрои вазифаҳои давлатӣ ё ҷамъиятӣ, ҳангоми пардохти музди муҳлати рухсатӣ, ҳангоми пардохти музди меҳнати давраи гузаронидан ба кори дигар ба ғайр аз музди миёнаи меҳнат, ҳангоми таъин намудани нафақа ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июни соли 2007 таҳти рақами 313 тасдиқ шудааст амалӣ намоянд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 8 феврали соли 2025. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалин дараҷаи сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат муайян намуданд. Дар ин робита моҳи декабри соли 2024 ҳангоми ирояи паёми навбатии худ ҷиҳати идома додани ғамхории давлат ба мардуми кишвар боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дастур доданд ки аз 1 сентябри соли 2025 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва кормандони ташкилотҳои дигари буҷетӣ, инчунин стипендия ва нафақа зиёд карда шавад. Дар ин раванд 8 феврали соли ҷорӣ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба тасвиб расид. Бо таваҷҷӯҳ ба маблағгузории соҳаи маориф ва дастгирии иҷтимоии кормандони ин соҳа, тибқи фармони мазкур маоши вазифавии кормандони муассисаҳои домактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд мегардад. Маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷумла муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, мактабҳои махсуси варзишӣ, донишкадаю марказҳои такмили ихтисос ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф ва муассисаҳои илмӣ ба андозаи 20% зиёд карда мешавад. Музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ аз ҷумла аз рӯи мансабҳои сартабиб, табиб, корманди миёна ва кормандони хурди тиббии муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ 20% зиёд гардида, пардохти он аз рӯи дастурамал оид ба тартиби таъин ва пардохти музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. маоши кормандоне ки дар соҳаи таъминоти иҷтимоӣ фаъолият менамоянд 20% зиёд мегардад, яъне маоши вазифавии кормандони тиббӣ, маъмурӣ ва хоҷагии хона-интернатҳо барои маъюбону пиронсолон, дигар муассисаҳои низоми иҷтимоӣ аз ҷумла осоишгоҳҳо, литсей-интернатҳои касбии махсуси маъюбон, шӯъбаҳои кӯмаки иҷтимоӣ дар хона ва дигар муассисаҳои соҳа ба ҳамин андоза зиёд карда мешавад. Инчунин музди меҳнати кормандони соҳаи фарҳанг аз ҷумла китобхонаҳо, осорхонаҳо, театрҳои давлатӣ, матбуоти даврӣ, телевизиону радио ва дигар муассисаҳои соҳаи фарҳанг 20% зиёд карда шуда, тибқи тартиби муайян шуда партохт мегардад. Бо мақсади ҷалб намудани мутахассисони болаёқат ба хизмати давлатӣ, андозаи маоши заминавӣ барои мансабҳои маъмурии хизмати давлатӣ, мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот 20% зиёд мешавад. Дар асоси фармони мазкур, маоши вазифавии кормандони дигар муассисаву ташкилотҳои
ташкилотҳо низ ки аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд ба андозаи 20% зиёд мегардад. ҳамзамон бо ин аз 1 сентябри соли 2025 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда мешавад. Тибқи фармони мазкур аз 1 сентябри соли 2025 ҳадди аққали музди меҳнат дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёти кишвар ба андозаи 1000 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда мешавад. яъне музди меҳнати моҳонаи кормандон дар ҳамаи муассисаҳои ташкилотҳо ва корхонаҳо сарфи назар аз шакли моликияташон аз 1 сентябри соли 2025 набояд аз 1000 сомонӣ кам бошад. дар асоси фармони зикршуда стипендияҳои амалкунанда аз ҷумла стипендияҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, аспирантони муассисаҳои таҳсилоти олии касбию илмӣ ва стипендияи давлатӣ барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ низ 20% зиёд карда мешавад. маблағгузории маоши зиёдшуда пурра аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ таъмин карда мешавад. мавзӯи дигар: дар Тоҷикистон омодагиҳо ба чорабинии муҳими сиёсӣ, интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо дар сатҳи баланд ҷараён доранд. барои шаффофу демократӣ баргузор намудани ин маъракаи сиёсӣ, ҳайати мушоҳидони байналмилалӣ аз Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои мушоҳидаи дарозмуддат ва кӯтоҳмуддати раванди интихобот ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. имрӯз мулоқоти раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода бо муовини дабири кулли Иттиҳоди давлатҳои мустақил Нурлан Саитимов, ки бо мақсади ифтитоҳи фаъолияти ҳайати мушоҳидони байналмилалӣ аз Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардааст, баргузор гардид. дар мулоқот масъалаҳои омодагӣ ба баргузории интихобот, фаъолияти комиссияҳои интихоботӣ, раванди пешбарӣ ва ба қайдгирии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иштироки ҳайати мушоҳидони байналмилалӣ дар ин раванд мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. муовини дабири кулли Иттиҳоди давлатҳои мустақил Нурлан Саитимов дар суханронияш иброз дошт, ки ҳайати мушоҳидони байналмилалӣ аз Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои мушоҳидаи дарозмуддат ва кӯтоҳмуддати раванди интихобот ба Ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шудаанд. раванди интихоботро дар Тоҷикистон 10 нафар мушоҳидон дар асоси дарозмуддат ва 120 нафар дар асоси кӯтоҳмуддат мушоҳида хоҳанд намуд. онҳо бедахолат ба кори комиссияҳои интихоботӣ ва раванди интихобот фаъолияти худро анҷом медиҳанд. ҳамзамон иброз гардид, ки онҳо ба шаҳру ноҳияҳо сафар намуда аз фаъолияти комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавии интихоботӣ вакилони Маҷлиси намояндагон дидан намуда, инчунин рӯзи 2 марти соли 2025 рафти овоздиҳиро дар участкаҳои интихоботӣ мушоҳида хоҳанд кард. Мы прибыли в город Душанбе, в столицу, для того, чтобы открыть штаб миссии наблюдателей, которая по приглашению Министерства иностранных дел Республики Таджикистан будет проводить мониторинг за всем алгоритмом избирательного процесса, предстоящих 2 марта текущего года парламентских выборах в Республике Таджикистан. Миссия сформирована из наблюдателей, представителей государств, участников СНГ, а также представителей интеграционных объединений, которые работают в формате Содружества независимых государств. Наша миссия состоит из порядка 120 наблюдателей, из которых 10 наблюдателей будут работать на долгосрочной основе с самого начала избирательного процесса и до самого его окончания. Основная группа наблюдателей приедут в Республику Таджикистан за 2-3 дня до проведения выборов, и они разъедутся во все регионы страны, в избирательной комиссии всех уровней, и будут там работать, в том числе в день проведения выборов, от момента открытия избирательных участков, проведения в течение дня выборов и момент закрытия, подсчета голосов и так далее. Хочу особо подчеркнуть, что работа нашей миссии, она никоим образом не вмешивается в внутренние избирательные процессы Республики Таджикистан. Она призвана, чтобы помочь, насколько это возможно, проведению выборов в соответствии с выборным законодательством Республики Таджикистан.
тавре гуфтем то баргузории интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон маҷлисҳои вакилони халқ камтар аз як моҳ боқӣ мондааст. вобаста ба ин дар шаҳру ноҳияҳои кишвар барои дар сатҳи баланд доир намудани ин маъракаи сиёсӣ омодагиҳо идома доранд. аз омодагиҳо ба ин маърака дар шаҳри Кӯлоб ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар ҳавзаи якмандатии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Кӯлоб 37 омодагиҳо ба интихоботи дар пешистода идома доранд. ҳавза бо тамоми таҷҳизоту лавозимот ва дастурҳо таъмин буда участкаҳои интихоботиро низ ба интихобот омода карданд. дар ҳавзаи интихоботи Кӯлоб 37 тайёриҳо ба интихоботи дар пеш истода дар сатҳи олӣ мебошад. бинобар сабаби зиёд шудани интихобкунандагон имсол 5 участка зиёд гардид, яъне ки шумораи умумии участкаҳои интихоботӣ ба 63 адад расид. бояд қайд намоем ки дар тамоми участкаҳои интихоботӣ тайёриҳо бисёр ҳам ҷиддӣ мебошанд. тамоми участкаҳо бо лавозимотҳои даркорӣ, яъне ки бо дастурамалҳо пурра таъмин мебошанд. дар хиёбону гулгаштҳои шаҳр шиёру овезаҳои тарғиботӣ ва роҳнамо оид ба интихобот овезон карда шудааст. участкаҳои интихоботӣ барои дар сатҳи баланд бо иштироки васеъи интихобкунандагон шаффофу демократӣ доир гардидани интихобот шароит муҳайё намуданд. дар участкаҳои интихоботӣ хонаи модару кӯдак, шароит барои шахсони имконияти маҳдуд дошта ва нуқтаю бунгоҳҳои тиббӣ фаъол мебошанд. иттилоъ дода шуд ки дар ҳавзаи якмандатии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Кӯлоб 37 се номзад ба қайд гирифта шудааст ки яке аз ҳизби халқи демократии тоҷикистон ва 2 нафари дигар тариқи худпешбарӣ мебошанд ва номзадҳо ҳуқуқи доир намудани вохӯриҳо бо интихобкунандагон ва пешбурди корҳои тарғиботиро пайдо карданд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. дар доираи нақшачорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Рашт бунёди иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст. қисме аз ин иншооти ҷашнӣ ба соҳаи маориф рост меояд. аз 33 бинои таълимие ки сохтмонашон ба ҷашни истиқлолият дар ин ноҳия ба нақша гирифта шуда буд, аллакай 22 иншоот бо фарогирии 8800 ҷои нишаст сохта ба истифода дода шудааст. дар партави ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳибкорону сокинони ноҳияи Рашт дар сохтмони муассисаҳои таълимӣ саҳм мегузоранд. дар давоми солҳои 2020, 2023 ва 2024 аз ҳисоби маблағҳои буҷети маҳаллӣ ва саҳми соҳибкорон дар ноҳияи Рашт 32 биноҳои наву замонавии таълимӣ ва 30 синфхонаҳои иловагӣ барои 9160 хонанда дар як баст сохта ба истифода дода шудааст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Рашт аз ҳама сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёди 33 биноҳои таълимӣ пешбинӣ шудааст ки аз ин шумора то ҳамин давраи соли равон 22 иншоот барои 8800 ҷои нишаст мавриди баҳравардорӣ қарор дода шуд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар 6 иншооти дигар аз рӯи нақша идома дорад. дар соли сепаришуда дар назди муассисаи рақами 54 деҳаи поҷаи ҷамоати Боқӣ Раҳимзода бинои наву замонавӣ, инчунин дар назди муассисаҳои таҳсилоти умумӣ рақами 7 деҳаи Шулмаки деҳоти Боқӣ Раҳимзода, рақами 61 деҳаи шаҳри нави ҷамоати деҳоти Қаланак, рақами 66 деҳаи Дуобаи ҷамоати деҳоти Тагоба ва 4 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таълимӣ рақами 101 деҳаи Шулхоб мавриди истифода қарор гирифтанд. имрӯз дар муассисаи мо 8 синфхонаи калони таълимӣ, утоқҳои корӣ, кабинетҳои фани информатика ва дигар кабинетҳои хурди дигар низ мавриди истифода қарор доранд. дар муассиса зиёда аз 17 коркунони муаллимон, коркунони хоҷагии техникӣ қариб 7-8 нафар, зиёда аз 200 нафар толибилмон таҳсили илм гирифта истодаанд. мо аз чунин меҳнати ин соҳибкорон миннатдории худро баён мекунем ва ҳамаи ин дар асоси дастуру пешниҳодҳои президенти кишвар ба даст омадааст. ман хонандаи сифидаҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 13 деҳаи Кадаран ноҳияи Рашт мебошам.
سرول مینتداری خود را به پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم، چون که پیشوای ملت ما جوانان را نیروی توانایی سازنده و پیشبرنده تمام ساحه‌های حیات مملکت می‌حسابد و حل مشکلات و مسائل‌ها وابسته به زندگی، تحصیل و فعالیت ما را همچون سمت افضلیت‌ناک سیاست اجتماعی خود اعتراف می‌نماید و ما سپس بعد از ختم مؤسسه می‌خواهیم که به دانشگاه‌ها رفته در آنجا تحصیل خود را ادامه دهیم. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در پیام خود به مجلس عالی تاکید نمودند که برای اجرای نقشه کارهای آبادانی و بنیادکاری به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی از حساب صاحبکاران و شخصان سخاوتپیشه و ساکنان باننگ و ناموس کشور در 3 سال اخیر بیش از 20 میلیارد سومانی خراجات کرده شد. امروز در دایره نقشه‌چوربینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه در دایره کارهای آبادانی و سازندگی در ناحیه فردوسی پایتخت معرکه نهالشینانی برگزار گردید. این نوبت نیز در گوشه‌های علاهیده ناحیه صدها بیخ نهال درختان همیشه سبز شینانیده شد. با مقصد تجلیل سزاوار از جشن بین‌المللی نوروز و سهمگذاری در اقدام رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهت به شهر سبز تبدیل دادن شهر دوشنبه با تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فردوسی و سهم صاحبکاران محلی در اطراف کلی دهه دریاباد دهات چیمتپه زیاده از 450 بیخ نهال درخت سوزنبرگ شینانیده شد. طبق نقشه در موسم نوبتی نهال شینانی در اینجا باز در مجموع 1000 بیخ نهال درختان سایه افکن آرایشی و همیشه سبز شینانیده می شود. در گذشته اطراف این کل به پرتوگاه تبدیل یافته بود، اما ساکنان باننگ و آبادکاری دیار تصمیم گرفتند که این موضع را به یک مکان سبز و آباد و سیاحی تبدیل دهند. بعد شینانیدن درختان آرایشی این مکان سیمای خود را دیگر کرده به یک موضع دلفریب و خرم تبدیل یافت. مسئولین ابراز می‌دارند که درختان در این موضع با رعایت قاعده‌های آگروتکنیکی شینانیده شده، سبزش آنها در مد نظر دائمی قرار داده می شود. این اقدام ها نیز در آینده از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فردوسی شهر دوشنبه براه مانده می شود. درختانی که در اینجا شینانیده شدند با رعایت قاعده های آگروتکنیکی با نوریای مینرالی و ارگانیکی تامین کرده شدند که این برای سبزش درختان مساعدت می نماید. باید گفت که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه دولتی اوید به کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 قبول گردید که طبق آن در مرحله یکم سالهای 2025-2027 در جمهوری بیش از 10 میلیون بیخ نهال و بوته‌های آرایشی شینانیده می شود. مورد به ذکر است که طی سالهای اخیر به طفیل فعالیت پرثمر و سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پایتخت تاجیکستانی بیشتاسا سیمای خود را به کلی تغییر داد و با عمارت‌های حاضر زمان، خیابان‌های معاصر، مؤسسه‌های فراغتی و باغ و گلگشت‌های سبز و خرم بین پایتخت‌های کشورهای جهان موقع ارزنده را صاحب شد. همه این تدبیرهای سازنده به خاطر در عمل تطبیق کردن سیاست با برار و بنیادکارانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بوده. با اجرای آن برای ساکنان و مهمانان شهر دوشنبه شرایط شایسته کار و زندگی فراهم آمد. باید تاکید نمود که در دایره برنامه ملی جمهوری تاجیکستان مملکت سبز برای سالهای 2023-2027 تا سال 2026 در تاجیکستان در 4000 گکتار 135 میلیون بیخ نهال‌های درختان و بوته‌ها شینانیده می‌شوند. یادآور می‌شیم که شروع از ماه ینور تا ماه مارس سال روان در تاجیکستان حرکت جمهوریوی نهال شینانی اعلان گردیده. در این دوره هر هفته روزهای شنبه و یکشنبه در نقطه‌های مخصوص شهر و ناحیه‌های مملکت نمایش فروش نهال‌های همیشه سبز، آرایشی و میوه‌دهنده برگزار می‌گردد. در ناحیه شهری نو نیز به مناسبت جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی کارهای آبادانی و سازندگی ادامه دارند. در دهه حکیمی جماعت دهات استقلال این ناحیه چاه عمودی با چوقری 100 متر برای تامین 170 خواجگی با آب تازه آشامیدنی مورد استفاده قرار داده شد. جزئیات بیشتر در گزارش همکارانمان بختیار قادرزاده و منیژه یادگاروه. نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهر نو تطبیق این لایحه را مهم و سریوقتی ارزیابی کرده برای با صفت بلند به انجام رسانیدن کارها به تشکیلات جمعیتی خیریه تاجیکستان عرض سپاس نمودند. گفته شد که این اقدام با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و با سهمگذاری شریکان رشد برای
استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی راهاندازی شده است. به افتخار این جشن دولتی در ناحیه تا به امروز 7 عدد چوهی عمودی مورد استفاده قرار گرفته بود. شکرانه تینجی وطن میکنیم که من امروز در دهه ما با دستگیری تشکیلات جمعیتی خیریه تاجیکستان در ما 100 متر چقوری آب برآورده در دهه 40 نقطه آب گذرانده شد. هر یک 5-6 عائله و هر یک نقطه کرده شد. ارزش لایحه‌ای چوی عمودی زیاده از 600,000 سومانی بوده. از جانب شریکان رشد مبلغ گذاری گردید. چقوری چوی عمودی 100 متر را فرا گرفته، توانایی آن در یک ساعت 15 متر مکعب آب را تشکیل می‌دهد. برابر مورد استفاده قرار گرفتن این چوی عمودی 170 خواجگی و بیش از 600 نفر اهالی با آب تازه نوشاکی تامین گردیدند. اقدام‌های سودمند در سمت تامین آب تازه آشامیدنی به ساکنان و حل مشکلاتی در این سمت جای داشته، ادامه تطبیق تشبس‌های جهانی حکومت جمهوری تاجیکستان، تطبیق 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار، صلح‌های 2018-2028 و دیگر تشبس‌های شایسته سطح جهانی جانب تاجیکستان در مسئله آب و اقلیم میباشد که امروز از جانب جامعه جهانی و سازمان‌های با نفوذ بین المللی همه‌جانبه پشتیبانی یافته است. دانشکده دولتی صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان با مقصد گذراندن تجربه آموزی، تکمیل اختصاص و تامین با جای کار با 19 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی خارجی و بیش از 50 تشکیلات داخلی همکاری دارد. در این باره امروز ضمن نشست مطبوعاتی رکتور این دانشکده سراج‌الدین جورخانزاده اطلاع داد. بنا به اطلاع مسئولین، سال 2024 دانشکده با دانشگاه دولتی ایوانوی فدراسیای روسیه، دانشگاه ملی تحقیقاتی دولتی مهندسی ساختمانی مسکو، دانشگاه فدرالی قزان، دانشگاه گریگوری سکوارودا در پریاسلاو اوکراینا و دانشگاه دولتی تکنولوژی بلاروس سازشنامه‌های همکاری به امضا رسانید. طور ذکر گردید در این دوره در زمینه همکاری بین المللی آموزگاران ایجادکار دانشکده در بیش از 10 نمایش سطحی بین المللی، جمهوریوی و داخلی دانشکده‌ای اشتراک نموده اثرهای خود را به گزارش نمودند. رئیس دانشکده تامین متخصصان جوان را با جای کار یکی از مسائل کلیدی در فعالیت خود دانسته، دانشجویان را که طریق بودجوی ختم می نمایند هر سال طبق راهخط به جای کار تامین می نمایند. سال 2024 23 نفر دانشجویان کنسرواتوری ملی تاجیکستان به نام طلبخوجا ساتورов در آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من اشتراک نموده در دور جنبسته آن 14 نفر جایهای نمایان را سزاوار گردیدند. از این 1 نفر صاحب شاه جایزه، 3 نفر جای یکم، 6 نفر جای دوم و 4 نفر جای سوم را سزاوار گشتند. در این خصوص امروز ضمن نشست مطبوعاتی رکتور کنسرواتوری ملی تاجیکستان میرعلی دوستیزاده اطلاع داد. گفته شد که در کنسرواتوری برگزاری کنسرت صنفی یکی از سمت‌های اساسی روند تعلیم به حساب رفته. در عرفه جشن 33 سالگی استقلال دولتی بیش از 35 نفر آموزگاران کنسرت‌های صنفی خود را با اشتراک وسیع تماشابینان برگزار نمودند. در سال 2024 پروفسوران و آموزگاران کنسرواتوریا در کنفرانسیا و سمپوزیوم‌های جمهوریوی و بین‌المللی وابسته به مسائل‌های موسیقی عنعنوی و تحصیلات اتنیکی بدیهی اشتراک نموده، صنعت موسیقی تاجیک را در جمهوری آذربایجان و ازبکستان معرفی کردند. گفته شد در نشست. موضوع دیگر، در شهر باختر طی سال 2024 اکثریت نشاندهنده‌های اقتصادی و اجتماعی نسبت به دوره سال گذشته مثبت ارزیابی شده، رشد استوار اجتماعی و اقتصادی تامین گردیده است. نقشه درآمد بودجه طی این دوره 106% را تشکیل داده، به بودجه 296.7 میلیون سومانی وارد گردید که آن نسبت به نقشه 17.7 میلیون سومانی زیاد میباشد. گفته شد ضمن نشست خبری رهبریت شهر باختر. در نشست خبری رئیس شهر باختر عبدالمجید مومنزاده، معاون صحاوی، رهبریت تشکیلات و مؤسسه‌های شهری، مدیران شعبه و بخش‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و دایره وسیع نمایندگان وسایط اخباری عامه شرکت ورزیدند. ضمن نشست خبری ذکر رفت که شهر باختر مرکزی ماموری ولایت ختلان به شمار رفته، روز تا روز به شهری فرهنگی و معرفتی تبدیل یافته ایستاده است. لازم به یادآوری است که بخشیده به تجلیل جشن پرافتخاری ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی، نقشه چهاربینی‌ها در 270 بند تهیه گردیده از جانب صاحبکاران محلی شهر
бухтар аз 63 бино ва иншооти дар соли 2024 пешбинӣ гардида ба ҳолати 1 январи соли 2025 дар умум 63 иншоот бо маблағи умумӣ 109.8 миллион сомонӣ бо таъсиси 104 ҷойи кори доимӣ ва 515 ҷойи кори муваққатӣ ба истифода дода шудааст ки 93% нақшаро дар бар мегирад. Ҳамчунин дар ин давра баҳри ноил гардидан ба ҳадафи чоруми олии мамлакат саноати кунонии босуръат ва дар доираи солҳои рушди саноат дар шаҳр бунёди 4 корхонаву коргоҳи истеҳсолӣ ба нақша гирифта шудааст. Айни замон дар 59 коргоҳу корхонаҳои шаҳри Бухтар беш аз 1500 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардида дар онҳо 91 номгӯи маҳсулоти саноатӣ истеҳсол мегардад ки ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолӣ дар соли 2024 290 миллион сомониро ташкил дода афзоиш ба 108.5% баробар шудааст. гуфта шуд зимни нишасти хабарии раиси шаҳри Бухтар. Муҳаммадризо Шарифзода, Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоъотии Навид аз шаҳри Бухтар. дар Италия ғори сунъӣ пайдо шуд ки дар деворҳояш расмҳои рангоранг тасвир ёфтанд. Бозёфт дар як мавзеи таърихии ин давлат ба даст омадааст. дар Тунис бошад аввалин хори мардона ба фаъолият шурӯъ кард. ин гурӯҳ аз ҳисоби ҳаваскорон ташкил ёфтааст. шарҳи бештари чанд хабар аз хориҷи мамлакат дар саҳифаи навбати барнома. бостоншиносони италия ки дар ҳафриёт дар минтақаи шаҳри бостонии эртуски Таркиния кор мекунанд, бозёфти нави нодиреро анҷом доданд. онҳо як ғори зеризаминии сунъиро кашф карданд ки деворҳояш бо расмҳои рангоранг оро ёфтааст. баъзе аз расмҳои рӯйдеворӣ хуб нигоҳ дошта шуданд, аммо баъзе аз тасвирҳо барқарорсозии тӯлониро талаб мекунанд. бозёфт дар зери дахмаи Монтероси ки